кишоварзӣ яке аз соҳаи асосӣ ва пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияи Рашт ба шумор рафта, танҳо давоми соли гузашта ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 447 миллиону 314 ҳазор сомониро ташкил намудааст, ки нисбат ба соли 2018 қариб 6 миллион сомонӣ зиёд мебошад. афзоиши ҳаҷми маҳсулотро асосан нишондиҳандаҳои картошка, ғалла, мева, сабзавот ва дигар зироатҳо дар ҳамаи бахшҳои соҳа ташкил медиҳад, ки ҳамасола кишоварзон аз майдони 4659 гектар заминҳои корами обӣ истеҳсол мекунанд. дар ноҳия миқдори 2741 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ ба қайд гирифта шуда, ки дар он зиёда аз 5400 нафар аъзоён кор ва фаъолият карда истоданд. қитъаҳои замине ки ба хоҷагиҳои деҳқонӣ вобаста карда шудаанд, мувофиқи ҳисоботҳои кадастрии ноҳия миқдори 4900 гектар, яъне ки аз ин 2700 гектар заминҳои корами обиро ташкил медиҳанд. дар ин киштукори маҳсулотҳои кишоварзӣ баро монда шудааст. аз рӯи маълумоти идораи замини ноҳияи Рашт, бо мақсади аз худкунии заминҳои нав, барқарор намудани заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берун монда, инчунин бунёди боғҳои нав, тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ шуда истодааст. ин аст ки соли гузашта барои беҳтар намудани ҳолати обёрии заминҳои кишавандаи ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт ба маблағи 1 миллиону 450 ҳазор сомонӣ сохтмону барқарорсозии каналу заҳбурҳо анҷом дода шуд. дар ин давра бо мақсади афзоиши истеҳсоли мева ва ташкили ҷойҳои нави корӣ 73 гектар боғи нав бунёд ва майдони 213 гектар боғҳои кӯҳна пурра барқарор гардиданд. ҳамзамон соли гузашта кишоварзон истеҳсоли картошкаро ба 46 ҳазор тонна, мева 18 ҳазор тонна ва ғалладонаву сабзавотро ба 16 ҳазор тонна расонида, бунёди сардхонаву гармхона дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ идома дорад. инак барои рушди соҳаи муҳими хоҷагии халқ заминаҳои боэътимод гузошта шуданд, то кишоварзон марҳила ба марҳила истеҳсоли маҳсулоти хушсифат аз қабили картошка, ғалла, мева ва асалро боз ҳам зиёд кунанд, зеро амалӣ шудани ин ҳадафҳо ба пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Рашт заминаи боэътимод хоҳад гузошт. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт.